хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. Кор дар ширкати Фибрилик. Кор хеле осон ва қулай аст. Обучения ва регистратсия бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. Шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст, шумо метавонед занг бизанед ва ё ба ватсапашон муроҷиат намоед. ба шумо барор, муваффақият ва баракатро таманно мекунам. ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Фибрилик. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Корвонем 12 дарвоза Шашамрият барои шумо марҳамат карда бибинен ангоркҳои балшимирка барои апҳои бузбаланд. марҳамат бибинен. нархшон 250 сомон, ай размери 48 сар мешавад то 60 размер, 60 размер. ё ба дараҷаи оли фасонанд, мулоиман зуранд, какрас вақти пӯшиданшонай, сизоншонай. ангоркҳои ба дараҷаи олӣ дарозанд. касе ки мисол дароз мехоҳад, дарозанд, метавонед ки калта кунед. агар дарози бад бошад, специально дароз кардагиянд ки мисол одамое ки дароз қадшон қадӣ сравнит карда мебаранд. як инавози расидкош инамҷа савз аста, як 6 расидка дорад. 6 расидка пака ҳастай. мо ҳами дасетиша нишон медиҳем. марҳамат санги Сваровски қатиям апшипакаги то поёна кабучам ҳастай. хай ҳозира шуда 6 расидка аст. ина чизое мебинед. иё платиё нархи иё вобаста ай харитонай. оптовиш арзонай, дона бигирем иё 220 сомон. ранги платиёи чӣ ворӣ? Платиёи турецки ворӣ апшифакаги ҳамаш сангай. остиношдам сангай. шумо ҳамиятте остиношам пури сангай. ай расидкаш бисёр ай 12 намуд расидка дора. сангош Сваровски тозаан. нархшон 220 сомон. 220 сомон. дарозан, раскрашониян, миёншон хеле чӣ дора. мехоҳен агар танг мекунен, мехоҳен ҳам хеле места. ин моделҳои навинкаша набинем. пури сангай то остиноша. баъд материали барашка қатиям ҳастай. материали чӣ қатиям аст? вулвет қатиям ҳастай. чанд намуд материал қатӣ кардагиянд. ҳамин моделҳо чанд намуд материал қатӣ ҳозир дани время ҳаст. нархш 220 сомон. вобаста ба санги задагиш арзонай. анаё 180 сомон. ё платиё ҳастанд. платиёи ҳам шерст қатӣ ҳастай, ҳам бамбук қатӣ. нархи ё 170 сомонӣ. ё то размери 52 доранд. то размери 52. метавонед ки дар ватсапи ки дар поён ҳастай мо доставка дорем тамоми ҷо. ҳам дохили Тоҷикистон, ҳам шаҳрҳои Русия метавонед ки заказ кунед. ҳама одаме ки заказ карданияй ватсапда бинависа. просто нарха пурсидани бошед. ман нарха гап задагиям. марҳамат бибинем. кадомида доставка дар кор мешавад, фақат ватсапда муроҷиат кунам. расидкош бисёрай. расидкош беҳад бисёрай. як 20 намуд расидка дора пака. то размери 52.